Салом алейкум ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводораи канал. Спонсори молбозор имрӯзаи мо гӯшаи деҳқони вои Абдуғаффор аз гӯшаи харбузафурӯшӣ, кӯи харбуза туб кардагӣ ҳастанд барои дӯсто. Ва намедонам, инҷа якта аксия дорам, бо дирӯз ман нафаҳмидам, гуфтанд ки барои харидори беҳтарин ҷои якум дуюм доштан, якумаш 500 сомон, дуюмаш 300 сомон. Аку худтон омода даст канал на ҳамин чиза аз худи ҳамин фурӯшанда мепурсед. Рост гап, барои мо баён накарданд, ки чӣ гуна аст ҳамин тарзи буридин ҳамин призое, ки ин кас мондиам. Ва ҳозир ҳамчун дегустатор устоди азиз мепурсем, ки бубинем, ки ҳамин харбузи ҳамин аком чӣ мазза дорад. Рангаш сабзу не, ки намедонам, дарунаш ҳозир баҳо метиҳам, маълим. Ман рост гап мезанам, дурӯғ дар кор намеҷа. Ҳам проезжающий шумо одами гузар гузашта. Харбуза бигам нест, ой, харбуза танг. Дӯсто, беҳтарин комментарияи хубам шуд. Ҳатман, дӯстон, мебиёд, ҳаминҷа назди бозори якум участка аст, дӯстон. Мана, дар рӯпарои бозор истодагӣ ҳастааст, кӯи харбуза туб кардаган инҷа. Мана, метавонед омда ба ҳозир харидорӣ кунед. 24 соати аком дар ҳаминҷа савдо мекунад. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Чизи мо ҳақиқата дурӯғ нест. Мисол, ҳама мардум он тараф, он тараф, аз Сомониён, Ҳоҷамир, аз Зарафшон харбузаи хириста. Мо раҳмат мегӯям ҳамин одамоба, калом мо бисёр миннатдорем. Мисол, мо дорем харидори чиз мегӯям, хеле топ харидор мегӯям. Мо просто ҳамин чиз маслиҳат кардем, як одам кути ва одам, мисол, инҷо роҳбарӣ мекунад. Шеф гӯем, чӣ гӯем, он вай гуфт, ки мараш барои беҳтарин харидор гуфт, барои мисол ҳамин тӯҳфа, ҳамин чиз реал чиза. Бо вақти мо супоридан, ки ҷои якум мегирад, мо шумо даъват мекунем, дар назди шумо месупорам. Ҳа, гапа ба дарозо намекунем. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед, дӯсто. Салому алайкум, ёру дӯсто, муҳтарам ҳаводораи канал. Имрӯз 2 октябри 2024, дӯсто. Аллакай сентябрам паси сар шуду моҳи октябр омад. Мавсими ғуночин, касбу кори деҳқонҳо баракати аз Худованд, дар хирмонашон баракоти Худованд резорез бошад. Имрӯзо бошад, рубли русӣ баробар аст ба 113,5 сомон, мисол, дар перевод картаи бонки Эсхата. Килои гӯшт 110, 115, дӯсто. Гӯшти устухондораш тақрибан 90, 95 сомона. Ҳоло бошад, барои шумо аз рафти анами бозори Нуроншоҳ, ки дар якум участка қарор дорад, дида мекунем, ки бибинем имрӯзҳо нарху наво чӣ гуна бошад. Лекин аз назари ман хело нархҳо гарон аст, дӯсто. Имсол хело мешавад, ки нархҳо гарон дар ин бозор. Дигар бозорро намедонам, аммо ин бозор каме қиматтар. Хайр, рафтем. Меҳмонҳо бошед, обуна мешавед дар канал. Албатта, агар малол нашавад, комментарияи хуба мегузоред, дӯсто. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Тамошои бо фароғатро барои ҳар якое ки шумо хоҳон ҳастанд, дӯстони азизи мо. Мана, мавсими ангуру себу ноку дигару дигарҳо. Ҳоло бошад, барои шумо нарху навошона баён мекунем. Ангурҳои, ангури ҳусерин чанд шуд? Ино ҳама 6 сомония. Беҳтарин, хело нархҳошон нархи дастрас. Ҳар як кас метавонад дар болои достархона чунин меваҷотҳоро ҷобаҷо карда, яъне ки истеъмол кунад, дӯсто. Мабодо он кас заказ кунад, телефон ҳаста барои тамом: 92 780 46 46. Дӯсто, рақамашон хело дар забон осон будааст. Ҳатман занг мезанеду харидорӣ мекунед, дӯсто. Ҳар касб коро Худованд баракат диҳад. Ани бухачи калона 21 000 карда мегӯянд соҳибаш. Мо гапи соҳибашо бовар мекунем, дӯсто. Мана, ин намунаш аз ҳисоби гӯшт қимат будан, воқеан нархҳо гарон аст. Ман 35 000 сомон карсадааст бозор надосуд, 35 000. Ин намудаш аст. 35 000 сомон. Майда чӣ буд, унҷо рафт. اونجا پیش بازار پیش پیش همین که پیش پیش از همین 35,000 سومان کرده است 35,000 کردی آه شما کدوم میشن تماشا بین در روسیه تگه نویس که میتوریک است نه اونقدر خوشرو میتوبه من بخچه گیبرید از تو 31,000 سومانش کردم پس باش برکت خیلی فرقی ها اینو پرسیدم من بخچه 49 سومانی живой вес нарх кария надодад 49 сомон سومانی کرسن ندوسه در بزرگ این پلنگ شمی شما؟ پلنگ چند دارم؟ 14 اینم 15,000 کرده چند شد تو این؟ من با قشی سرخ که 21,000 کسد است 21,000 کسد گیبرید دیگه شوخای کلان کلان نه شما اینا؟ الو چند چه سوای؟ 24,000 سومان قشیق قامت بلند 24,000 نداد است 24 با البته اون نرخ‌های میگویم اون نرخ‌ها رو نمیتیم شاید بلندتر باشه من دو تا بخارچی سیاه رو هر دوش 60,000 سومان گفته هر دوش 60,000 30,000 دو تا همین یکمش و دویمش 16,000 کرده بزرگ 16 کرده کلب نه اینه 13,600 سومانی کرده میشه 13,600 سومانی کرده ناصر گو فروشی سرشه همین قول نویس همش بخو راست که هر یک من برای شما نوار نکردم هم خیلی ویبور کرده ویبور کرده برای شما نوار کردم تا اینکه شما فهمید که نرخ نوا در بازار چی اندازه است. اگر هر یک اینو نوار کنیم نوار ما خیلی طولانی میشه دوستان. منی بخچه رو 16,200 سومانی کرد 16,200 سومانی کرد ندادم بغوزه ها؟ بغوزه 8 ماه؟ 8 моҳа буғуз ва гови. Ҳамин гов соҳибаш инҷа? На соҳиба. Гап занед. Ҳеҷи овардемаш. Мана овардемаш ҳеҷ ки наздикаш намеяд. Муноҷини 8 моҳа буғуз. 13200 сомонӣ кардан дӯсто. Шираш чӣ қадар? 8 литр шир дорад. 8 литр шир дорад. Чанд то зоида? Ростига пиргов буда дӯсто. Пиргов буда. Сад кам 11000 гови очабачи маҳалли дӯсто. Бачаш мода. Инам дашт аз охир мешавад. Я шираш чӣ қадар? Шираш маълум нест, ки хариду фурӯш маълум накарда шираш. Бача бачаш нар дӯсто. 14000 акара 5 зои дига. Шираш чӣ? 6 литр. Чанд шуди ҳоҷӣ? 5. Нарх нақш дар телахи? Бош. Шир намехӯрад. Ши гибрити 5. Гибрид аст. Мани гов оши бачари 13300 сомонӣ кардам, бачаш нар, шираш шуд сараш 8 литра, якум зоиш. Якум зоиш дӯстон. 8 литр. Телефон чанда ҷан? Телефон надорӣ? Надошта телефон? 6200 сабдошт ами оча. 6200. 6200 сабдошт. Чанд шуда кой буха? 11.5 ҳазор. 11.5 ҳазор. Вон инҷо ё очи бачако чанд шуд? 17000 гов очи бача кал. Бачаш мода. Шира чӣ қадр? Надорам. Шираш кам буда. 17000. Чандум зоиша? Якум зоиш буда. Бачаш мода. Телефон чанда омадам кас харидор боша? Телефон 759. 759? 752 02 98 метавонед занг занед, харидорӣ кунед. Гов гови кал якум зоиша оянда дорад гов. Ҳамин савдош дора чанд? 11300. 11300. 11300. Чӣ бача бачаш мода. Чанд шуда кой? Нархаш накардам. Дӯсто гови очи бача. Мани гов очи бача бачаш нарад. Дӯсто 16000 сомониш карсад. 16900. Якум зоиша? Якум зоиш дӯстон. Телефон чанд? Чанд шуд? Одам бисёр диди шӯхӣ карда. Ҳамин гов дуюм зояка 16 300 бародаро. Гум хушман бошам бозӣ мекардги марама. Телефон чанд барои бозӣ? 767. Метавонед дӯстон занг занед харидор не бачаш мода мана. Я олмони зур довардам я рӯзак. Ба гавз ба ку бачаҳо душанбе уши занг. 6 литр шир дорад дӯстон. Очи бача чанд шуд? 16 ҳазор дӯстон очи бача. Чанд зоя дигар? Чорум зоя шира чӣ қадр? 10 литр шир дошт. Дӯсто 21 ҳазор кардям. Баъди як моҳ пулаш гӯе. Так нахт 19200 сомонӣ кардам. И чандум зояша? Панҷум зояш бачаш аз сементал аст. 10 рӯза нарх на. Шира чӣ қадар? Телефон чанда? Метавонед дӯстон дар ин рақам занг занед, харидорӣ кунед. Гоҳ ҳолаташон хеле айб вияш неста, лағаззанӣ, побандак. Метавонед занг занед, харидорӣ кунед. Ина хеле информатсия надорам. Тақрибан 18 чанд ҳазор савдо шуда мегӯям. Рост гап нафаҳмидам. Нархи аниқша, аниқаш ҳамин 18 каме боло бошад дар кор. Информатсия пурра нест ин амо. Чанд шуд бу қачако? 13 ҳазор сомонӣ бу қача. 9300 сомонӣ кардем шуморо. Дият ба хуб эсозе. 9300 бу қача мана. Бозор ҳам вақт караш надода. Телефон чанда як кас харидор ҷазман боша? 92 017 23 26 то метавонед занг занед, харидорӣ кунед. Бу қача агар он кас маъқул шуда бошад, занг занед. Ина хилоҷи сафед 7000 сомон савдо шудааст. 7000 савдо шуд. Ин ғулоҷи шумо чанд шуд? 13000? Қима? 13000 сомон мегӯ. 5500 сомон. Ин ғулоҷи 5500 сомонӣ карданд. Чанд шуд? 5000 сомон. 5000 сомон. Чанд шуд акои ғулоҷӣ? Чанд шуд ғулоҷӣ? Чанд лашкар бозор? 6800 сомонӣ со ғулоҷӣ шуморо. 58. Акои чанд шуд? 7,5 ҳазор бухача. Бухачи маҳаллӣ. 7,5. И чанд шуд ако? 5500 сомонӣ ғулоҷӣ. Телефон чанда аз харидор буро? Телефон 71 52 51 метавонед дӯстон занг занед, харидорӣ кунед. Рост гап ҳама на ҳама кас рақами телефоншо мемонад, барои хотири ава агар аз касе мондем Намондаем, хай ихтиёр аз соҳиби ҳамамон чорво аст. Иломҷон, ин ғулоҷино чанд шуданд? Дуташ 10,000. Дута 10 5,000 ҳа, инаш чи? 6,500. Ман акои Эраҷ барои шумо, акои устозуҳуш. Шуморо салом сахт гуфтодам. Тайёр шуданд, мегӯн ҷои кор тайёр кунед. Э бо қад чанд шуд? 6700 сомонӣ. 6700 сомонӣ. 7000 ғулоҷин, ғулоҷин 7000 сомонӣ аст. 7000 сомонӣ. Чанд шуди барача? Чанд? 1800 сомонӣ барача. Калони бузург гигантҳо омадиянд. Бухои Ҷаҳонгир. Чанд шуд боша ино чи гас наздик ҳа? Ҳама тарсид. Гуфти бачаи бозора ки ҳама тарсид. Ягон кас наздик накардист аз то ҳол. Тақрибан 10 дақиқа ҳеҷ ки наздик намекунад барои харидориаш. Шукр 3700 сомонӣ кард. 3700 сомонӣ. Ин барачаҳо чанд шуданд тағои? 1300, 1300, 1250 сомонӣ дӯстон. Се чиқа? Се чанд? 3350 сомонӣ. 3350 сомонӣ кард. 3350 сомонӣ. 5300 ҳар сеша? Ҳар сеш 5300 сомонӣ кард. Се та баробар. Чанд шуд қушқорако? 2000 шуд. 2000 ман 5 қушқор 2000 сомонӣ кард. 2000 сомонӣ. Чанд сам бошад? Чанд? 2300 савдо шавам баъд. Не шумо? Чанд шу кар бозор? 3400 сомонӣ қушқораи калон. 3400. 34 болаш монда кисе харидор боша. Ҳар душан 34. Телефон чанда ҳам кас боз занг зад? Агар боши телефон дунге. Телефон дунге бояд занг. 5000 сомонӣ. Се та бара, шхор бара барои думи мол, барои зодгирӣ. 5000 сомонӣ. Не тан ино? Чанд шуда? 2,5 ҳазорӣ. Ҳамаш нара, ҳамаш нара дӯсто. 2,5 ҳазор шумо бачача савдо каст. 93 330 66 30. Дӯстон, метавонед барои думи молотон харидорӣ дар ҳамин рақам. Солукор 1400 сомонӣ касданд. 1400 сомонӣ. Як қушқорча чанд чида? 14,5. 1450 сомонӣ қушқор баромад. Не шумо? Ман дӯсто, сета қушқор бара 2700 сомонӣ кардем, яком надодем. Харидоро бошанд агар. Телефон чанда ам кас занг занад? Телефон 33 82 84. Мана дӯстон, метавонед дар ҳамин рақам занг занед, харидорӣ кунед. Молаи фасонанд, дӯстон. Ояши чанд шуда? Ҳамту чанди? 50 кам 4000 дута. Ман ин мухлисои живои мо доим дар шаҳрҳои ғарибӣ навораи моро бисёр тамошо мекунанд, миннатдорӣ карданд. Моам миннатдор ҳастем аз ин ки ино моро тамошо карда, қадрдонӣ мекунанд. Бараки бой бегмаҳмад, салом. Кадом шаҳр? Красноярск. Ба бараки ове. 12 300 сомонӣ савдо шудааст. И чанд шуда, ко? Инаши нагуфт. Мана дӯсто, бозор ба охир расондем. Видео ба шумо писанд ояд, ҳатман фикру андешаи хуби худро дар зери комментария гузоред. Боқӣ сарбаланд ва хонаобод бошед.